27 сентябри соли 2014 Дастин Порие зидди Конор Макгрегор якум муҳориба дарси муҳорибаи рӯҳӣ. Ман мебарам ва ӯро ба хоб рӯй мекунам. Ин шахс ба ман маъқул нест. Тамом. Порие пур аз эҳсосот буд. Ӯ ҷисмонӣ омода буд, аммо Макгрегор ҳамаи нақшаи ӯро барбод дод. Конор Макгрегор стратеги беҳтарин, устод дар провокатор ва албатта ки ғолиб. Ӯ ба ҳадафҳои худ расида боз ба пеш барои унвони тиллоӣ ҳаракат мекунад. Аввалин шахсе ки якбора ду камарбандро бо худ мегардонад. интизомҳоро омехта карда таърих эҷод кард ва ӯ ғолиб шуда ба монанди шоҳ зиндагӣ мекунад ва ғолиб шуданро идома медиҳад. Акнун ӯро муҳориба бо Порие интизор аст. Порие пажарни ҳақиқие ҳаст ки дохили оташ рафта бо ҷангорони сахт меҷангад. Геҷи, Альварес, Холлоуей, Дэн Хукер. ҳар яке аз онҳо ҷангорҳои пуртаҷриба ва бениҳоят сахт буданд. чемпиони нави мо хонумон ва ҷанобон Дастин Порие. дар ҷанг бар зидди чемпион Ҳабиб ӯ шикаст хӯрд, аммо ин боз як дарси гарон барои ӯ шуд. мушкилиҳои гузашта маро омӯхтанд ки барои корҳои хуб бояд шукргузор бошӣ, аз дар мушкилиҳо бояд рафтори арзанда кунӣ. 21 январи соли 2021 Порие зидди Макгрегор 2. тамоман дигар ҷанговарҳо. Макгрегор ба худ ва ғалабаи худ боварӣ дорад ва барои боз як муҳорибаи кӯтоҳ омода аст ки бузургии худро баргардонад. аммо бриллиант нақшаи дигар дорад. ӯ дар даст нақшаи ҷанг, тобоварӣ ва қалби чемпионӣ дорад. ин дафъа Дастин бо зарбаҳои пои худ ба Макгрегор зарари калон расон ва дар дуюм раунд ӯро ба нокаут рӯй кард. Дастин маро ҳайрон кард. Як бар як. мо ҳар дуямон якдигарро ба нокаут рӯй кардем. барои ҳамин ин корро бояд такрор кард. акнун вақти он расидааст ки ин корро ба анҷом расон. UFC 264 Дастин Порие зидди Конор Макгрегор 3. роҳ ба сӯи баландӣ дароз буд. ин роҳи дароз бо баландиҳоу пастиҳо буд. Notorious Конор Макгрегор, аввалин чемпиони UFC дар ду вазн. ма дар ин ҷо таърих эҷод мекунам ва барои ғолиб шудан мебарам. Дастин бриллиант Порие. Дастин дар ин реванш ғолиб шуд. маро аз пой афтонад, аммо ма боз ва боз дар ду вазн баргаштам. шумо бояд нақша кашан, одат кунем ва мушкилиҳоро паси сар кунем, чунки дар даруни қафас ҳама кора шуданаш мумкин. ма 25 дақиқа вақт дорам барои зиндагиро одилона кардан. бриллиант Дастин Порие, чемпиони луизианӣ, акнун ӯ ғуломи ҳиссиётҳои худ нест. рақиби ӯ Notorious Конор Макгрегор, снайпери ирландӣ ки қасд гирифтан мехоҳад. ман боварӣ дорам ки ин дафъа боз ӯро дар якум раунд ба нокаут рӯй мекунам. аз гап задани бисёр ман хубтар ҳама чизро ба шумо рӯзи 10 июл нишон медиҳам. ин анҷом нест. ин сеюм муҳориба аст. UFC 264 ин муҳориба калон хоҳад шуд.